Дӯстони азизу меҳрубон, пеш аз шурӯъ кардани влог ба шумо хабаррасон карданем, ки ман якум каталогай кор кардам ҳамроҳи апоу хоҳарое, ки маро дастгирӣ карданд, аз ҳамин канал бо мо ҳамкорӣ карданд, омаданд, якҷоя кор кардем. Бо дастгирии онҳо ман звани буромадам. Раҳмат ба ҳамаи онҳо ва ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. Қиин нестай, дӯстони азиз, осонай ва агар нахоҳед кор кардан, анами порошокҳо скидка шидагай, порошокҳои Фаберлик бениҳоят арзон шидай, дуташа мегирӣ, 296 рубли ба шумо меравад. Ва анаи средствое, ки барои плитаро тоза кардан, духовкаро тоза кардан ё дега сафед карданай, аксияи калонай ҳамин рӯз. Марҳамат, кадоме ки харидорӣ карданиай, дар номерои болои экран буда нависа, ҳатман ки ман ба шумо ҷавоб метиҳам. Ва шумо новобаста дар кадом гӯшаи диёри Россияед, ватанед, Қазоқистонед, ба ғайр аз Германия ба шумо равон карда мешавад. Ё ин ки кор кардан хоҳед, метавонед шумо кор кунед. Ягон намуд документ дар кор нестай, хондагӣ бошед, набошед, фарқ надорад. Бо кӯдакҳои хурд ва аз хона набаромада кор мекунед, дар телефон шишта. Рӯзатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Худо, созем, хубем. Мо Маҳваша қити Фариза омадем, ина гирифта рафтестем. Соз раҳ бугарде, соз раҳ бугарде, меғалтим. Фариза гирифта рафтестем, меёра усунара ди тараф. Ҳардушон недовольнанд. Хай, бо видеоро гирифтам, камтарак механдам. Яранг кӯдакҳои недовольный дорем. Иш дар раҳ дура гуфта раҳ намегарда, иш да дарс партов шуда раҳ намегарда. Иним хеле оста-оста рафтестем. Ҳозирам квартира наёфтем, ай наздики мактаб аниқтараш накофтем. Ва раҳмат апову хоҳарои азизе, ки моро дастгирӣ мекунед. Ирӯз бо як 3-4 рӯз шуд, видео накарда будам. Камтараки видео кардагим ва ёрам мемонам, як 2-3 секунди ва ёрам мемонам. Фариза, нарас, то охири влог бо мо бошед, дӯстони азиз. Ҳозирашта намедонем, барои бега чӣ тайёр мекунем хӯроки шом. Яке инами мо рафтан, ами саг ҳаминҷа буд, дута шидан, якта будан. Тур, ҳечи намега, ҳечи намега. Гудако тарсидан, додубой задан. Ҳавои мо беҳад бо гиронда, як чинимчи ҳаво омадезай, борон. Ха, бични, ҳамамон курка дорем. Ина Фариза, Маҳваш ҳамаш курка доранд. Худоро шукр, мактаб рафта омадаистиян. Некем гап дар саре, ки Маҳваш хондана ба кала нагирифтаеста, ҳарфҳоро ба кала намегира. Ёд метиҳемша, ёд метиҳемша, ба кала намегира. Расмкаширо ба кала мегира, рафта омадана ба кала мегира, некем хондана ба кала намегира, ҳарфҳоро ба кала намегира. Хай, рақамҳоро ёд додемша, лекин ҳарфҳоро ба кала намегира. Чӣ бояд кард? Шумо чӣ кор мекунед ҳамин ҳолатда? Бисёре садик додаган. Мо ҳам Маҳваш 3 сол садик рафтагай, лекин чӣ нестай. 3 сол садик рафтагиш ягон результат нестай, ки ин ҳарфҳоро бидонад. Дар хона мо ҳамин ёд метиҳем, дар калаш намегира. Намедонам, кали кадуай чие, ки дар калаш намегира. Калат кадуай чии ту? Ва чӣ дар зиёд намекунӣ ҳарфҳоро? Хона бурем, ба азёд мекунем. Ҳар рӯзе ман азёд додастам, та азёд накардаисти. Инам хеле ози калаш кадунам, даха азёд ози майдай, намедонам, барои авай боша. Короче, ҳама чиро ба кала гирифтаиста, ҳарфҳоро ба кала нагирифтаиста. Зур, ина. Туту хай. Ису нигоҳ ку. Мамаш? Ису нигоҳ ку. Нигоҳ кунед, чӣ хел фасонӣ. Гудакон қушодӣ кадестиян, ки ча радуга гуфта. А? Чуҷо? Беруна ки маша. Бешодии Фаризаро бинед. Бест, Фариза. Девна. Ина. Радуга. Аҳа. Ку бугед, бо ки радуга биромад? Ки радугара дид? Хушрая? Совсем радуга. Ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо, шукронаи Худо, созем, хубем. Ирӯз як рӯзи дига шай. Ина Маҳваш дарс тайёр кардаеста ирӯз худаш. Ма динаш гуфтум, ки дарс тайёр накарда, баъд дигаам то видеома напартофтум. Ина ирӯз ардумон шиштагием, ина худаш дарс тайёр кардаестай. Хай, ина ёро дар синфшон кадай. Маълимаш, ки ё бисёрам фаҳмонда наметавона якта ба якта. Ман худам фаҳмондум, ина ёша ҳозир худаш навистай. Ина навистестай, бинавис. Ман просто худам ина хеле точка мемонам, ки ҷудо ҷудо куна. Маълимаш, ки вақт надора ҳар якта ёро чӣ карданда, точка намемона, баъд ин хеле мечаспона, часпонда, часпонда мекуна. Ман худам точка точка мемонам, баъд ина хеле хушрӯ безеб накарда менависа. Ҷудо ҷудо. Шукронаи Худо, хай, дина беҳад зиқ шидагӣ будум. Рӯзи гузашта видео буд, ҳама якҷоя видео, беҳад зиқ шида будум, ки Маҳваш наметон ёд нагирифтестай ҳарфҳоро. Ҳозир, иншоалло, ки дар пеши мо ҳарфҳоро мехона, хушрӯ навистесай. Хушрӯ навистестай, хушрӯ хондестай. Фариза моро ғам додестай. Ина худаш ранг кадай. Ранг кардана беҳад дӯст медорад. Ранг кна беҳад дӯст медорад. Не ки навистана ба кала навистана нағз мебинад. Не ки хондана ба кала нагирифтеста буд. Шукри Худо, хай, ҳарфҳоро ёд гирифта ина. Ёро дар синфшон када, ина хеле мебуроя, мера хат. Ҳозир майда ки ҳастай, ҳозир буромада мера. Ина ба кала майда майда када рафта ису. Инаиша дина ҳардумон якҷоя кардем, хай, меша, шукр, хеле соз кардагиай. Инами хеле. Кадома? Ана ки ирӯз ира додагиай, ҳозир ранг када, ина дара дар синф ранг кадай. Ина ира якҷоя менависем, акози. Ранг мекунам, менависем. Дӯстони азиз, оли тамом куна, ба нишон метиҳам. Дӯстони азизу меҳрубон, ина хай, Маҳваш кати навистем ёша. Камтара ки ман ёрдам кардамша кадак. Инаишам хай ранг кадак, хай, худаш. Инаи синошам ман камтара ки ёрдам кардаги будумша. Ира худаш ина и дуою ягои якум навистагиша бинед. Дар синф навистай, поён рафтай. Инам хеле, хай, ина бо маълимаш панҷ ситора мемонаша. Баъд ози ами китобашам бихона, ба хайра хуш мекунем, дӯстони азиз. Ирӯзам хай и алфавит аз ёд кадай, хурсанд. Бихон ку. А, Б, В, Г, Д, Е. Е, Ё, Ж, З, И, И кратко, К, Л, М, Не. Н, О, П, Р, С, Т. Инами хел, хай, дӯстони азиз, дар инҷа боша влога ба поён мерасонам. Хай, бугӯ. Ф. Ф, Х. Х, Ч, С. С, Ч. Ч, Ш, Ш. Ш, Ы. И, Э, Ю, Я. Молодец. Инам дар инҷа боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз, ҳатман биёед, бо мо кор кунед, пушаймон намешавед. Дӯстони азизу меҳрубон, ина хай, Маҳваш кати навистем ёша. Камтара ки ман ёрдам кардамша кадак. Инаишам хай ранг кадак хай худаш. Инаи синошам ма камтараки ёрдам кардагӣ будумша. Наме, худам кардагӣ будум. Ира худаш ина и дуою ягои якум навистагиша бинед. Дар синф нависта, поён рафтай. Инам хеле хай, ина бо муаллимаш панҷ ситора мемонаша. Баъд ози ами китобашам бихона, ба хайр хуш мекунем, дӯстони азиз. Ирӯзам Ман хай алфавит мехонам. И алфавит аз ёд карда, хурсанд. Ман нағз мебинам алфавита. Бихон ку. А, Б, В, Г, Д, Е. Е, Ё, Ж, З, И, И кратко, К, Л, М, Не. Н, О, П, Р, С, Т. Инами хел хай, дӯстони азиз, дар инҷа боша Э, влога ба ман поён ҳамаша мерасонам. нагуфтум. Хай, бугӯ. Ф. Ф, Х. Х, Ч, С. С, Ч. Ч, Ш, Ш. Ш, Ы. И, Э, Ю, Я. Молодец. Инам дар инҷа боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо Ю, бошад. Ю. Хайр, дӯстони азиз, ҳатман биёед, бо мо кор кунед, пушаймон намешавед.